салом мефиристам ба ҳамаи уназёне ки ҳамин лаҳзаҳо маро дар экранои худашон тамошо доранд. Шаълои Гулхоҷа ҳастам. азён бозам дар як субҳи нав дар хидмати шумо ва бо хабарҳои зиёд дар даст. имрӯз 30 октябр аст ва рӯзҳои охирини моҳи октябр ва умедворам ки ҳарҷои ҳастед сиҳату саломат бошед. ҳоло дар Прага соат расо 7 аст, дар Душанбе бошад соат 11 ва дар Москав ҳамин ҳоло соат 9. ва қабл аз он ки ман ба тақдими хабарҳо шурӯъ кунам, нигоҳ меандозем ба вазъи боду ҳаво. дар Прага ҳамин ҳоло ҳаво сард аст, шамол мевазад, вале эҳтимол меравад ки то нисфи рӯзӣ гармӣ ба 16 дараҷа баробар шавад. аммо дар Русия макони буду боши муҳоҷирони тоҷик мутаассифона буридани барф пешгӯӣ шудааст ва сардӣ 1 дараҷаро ташкил мекунад. обу ҳавошиносон мегӯянд дар ҷарони рӯз ҳарорати гармӣ ҳамагӣ 1 дараҷа хоҳад буд. ҳавои ғуборолуди шаҳри Душанбе ҳанӯз ҳам боқӣ мондааст, ҳарчанд пешгӯӣ мешуд ки эҳтимолан бегоҳи дирӯз борон рад, вале бо ин ҳам обу ҳавошиносон мегӯянд имрӯз дар пойтахти Тоҷикистон ҳавои тағйирёбанда ва боридани борони кӯтоҳ муддат дар назар аст. аммо дар дигар манотиқи Тоҷикистон бо вуҷуди пешгӯӣ шудани барфу борон чангу ғубор боқӣ хоҳад монд. тавсия ҳамин аст ки бинандагони азиз аз эҳтиёткор бигиред ва истифодаи ниқоби тиббиро фаромӯш накунед. ва акнун рӯ меорам ба хабарҳое ки дар даст дорам. як манбаъ дар ҳукумати Тоҷикистон ҳузури раҳбарони ғайррасмии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшонро дар шаҳри Душанбе тасдиқ кард. рӯзи 29 октябр дар суҳбат бо Радио Озодӣ гуфт ки ҳадафи асосии сафари онҳо ошноӣ бо вазъи пойтахт ва минтақаҳои дигари кишвар аст. бино ба иттилои дарёфтӣ, Толиб Аёнбеков, Ёдгор Мамадасламов, Мунаввар Шамбиев ва Зоир Раҷабов рӯзи шанбеи 27 октябр аз Хорӯғ ба Душанбе омаданд. мақомоти интизомии Тоҷикистон қаблан ин афродро саркардаҳои гурӯҳҳои ҷиноии Хорӯғ эълон карда огоҳии охирин дода буданд ки аз ҳама гуна амалҳои ҷиноӣ даст кашанд, вагарна бе ягон хотирбинӣ нисбат ба онҳо аз чораҳои ҳуқуқӣ кор гирифта хоҳад шуд. якам суҳбати Радио Озодӣ аз ҳукумати кишвар гуфт онҳо чанд сол аз Бадахшон берун наомаданд, аз дигаргуниву пешрафтҳо дар гӯшаҳои гуногуни кишвар бехабаранд. Тоҷикистон ватанашон аст ва ҳақ доранд ки ҳар гӯшаву макони онро бубинанд, бо мардум ҳамсӯҳбат шаванд. ҳоло онҳо дар пойтахт ҳастанд, афзуд ҳамсӯҳбати мо дар ҳукумат. ин мақом гуфт сафари ин 4 нафар аз Хорӯғ ба Душанбе аз тарафи худи онҳо барномарезӣ шудааст, на ниҳодҳои расмӣ. дар ҳамин ҳол Зоир Раҷабов, яке аз онҳо, рӯзи Душанбе дар суҳбати кӯтоҳи телефонӣ бо Радио Озодӣ гуфт таи 15 соли охир Душанберо надида буд ва ҳамин ҳоло аз пойтахт ба Варзоб рафтааст. қаблан гуфта мешуд ки ин афрод ният доранд ба қабули раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар омада бо ӯ дар бораи вазъи Хорӯғ ва эълони иттиҳом алайҳи онҳо суҳбат кунанд, вале Зоир Раҷабов гуфт дар бораи мулоқот бо президент ҳеҷ чиз намедонад. дар ҳамин ҳол мақомоти Вазорати умури дохилии Тоҷикистон хабар доданд ки даҳҳо ҷавон барои ошноӣ бо вазъи пойтахт аз Бадахшон ба Душанбе омаданд. онҳо аз Озорхонаи миллӣ ва инчунин Академияи Вазорати корҳои дохилӣ ва боғҳои Фирдавсиву Айнӣ дидан карданд. ва Ҷамолдин Убайдуллоев, сафири Тоҷикистон дар Фаронса, ҳамзамон намояндаи расмии кишвар дар Италия таъин шуд. дар ин бора рӯзи 29 октябр фармони раиси ҷумҳурии Тоҷикистон содир гардид. Ҷамолдин Убайдуллоев, писари Мамадсаид Убайдуллоев, раиси Маҷлиси миллии Тоҷикистон, моҳи январи имсол сафири кишвар дар Фаронса таъин шуд ва моҳи август эътиборнома супурд. ӯ то он дам ба ҳайси сардори раёсати кишварҳои Аврупо ва Амрикои Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон кор мекард. дар гузашта сардори раёсати консулӣ ва созмонҳои байналмилалии Вазорати умури хориҷӣ буд. номи ӯ борҳо дар мусобиқа оид ба теннис дар Тоҷикистон дар сархати расонаҳо қарор гирифтааст. Ҷамолдин Убайдуллоев чанд дафъа дар мусобиқаи теннис барои дарёфти ҷоми пойтахт пирӯз шудааст. ва Убайдуллоев ҳамзамон намояндаи доимии кишвар дар ЮНЕСКО, муассисаи илмиву фарҳангии Созмони Милали Муттаҳид аст. рӯ меорам ба хабарҳои дигар. додгоҳи иқтисодии шаҳри Душанбе бо дархости Кумитаи Андоз беш аз 20 ширкату ҷамъияти марбут ба шаҳрвандони Эронро барҳам дод. Созмони ҳамкории Тоҷикистон ва Эрон, ҷамъияти Сунерон, ширкати Иртоҷ, ҷамъияти кишткорони Исфаҳон Хатлон аз ҷумлаи ширкатҳое ҳастанд ки бо қарори додгоҳи иқтисодии шаҳри Душанбе аз нимаи моҳи октябр шаҳодатномаи ҳаққи фаъолияташон бекор карда шуд. ин ширкату ҷамъият солҳои гуногун таъсис ёфта, аксаран ҳадафи таъсисёбии худро ривоҷи ҳамкорӣ миёни Тоҷикистону Эрон унвон карданд. як мақоми Кумитаи Андози назди ҳукумати Тоҷикистон рӯзи 29 октябр ба Радио Озодӣ гуфт пеш аз 1 сол соҳибони ин ширкатҳо ба Кумита ҳисобот надоданд, зиёда аз 1 сол инҳо кор накарданд ва соҳибонашон ҳам аксаран дар Тоҷикистон нестанд, на ҳисобот медиҳанд ва на фаъолияти соҳибкориашонро қатъ мекунанд. аз ин рӯ Кумита тасмим гирифт ки барои барҳам доданашон ба додгоҳи
اقتصادی مراجعت کند، افزود این مسئول کمیته انداز. تا 3 سال پیش شرکت‌های ایرانی در تاجیکستان جایگاه نظارت داشتند. در ساختمان مهمترین انشاءات به مانند نیروگاه‌های برق آبی و ساختمانی را شرکت می‌کردند و بازار کشور را با محصولات نیازی مردم تامین می‌کردند. تاجیکستان و ایران 3 سال باز مرحله مشکل همکاری را پس سر می‌کنند. این وضع در پی دعوای مالی به سر پول‌های گم شده میلیاردر بابک زنجانی و حضور رئیس حزب در تاجیکستان ممنوع نهضت اسلامی در کنفرانس تهران به وجود آمده است. تاجیکستان همچنین ایران را در قتل افراد سرشناس در سال‌های 90 تبلیغ مذهب شیعه 12 امامه و سرمایه‌گذاری حزب در کشور ممنوع نهضت اسلامی متهم کرده است. تهران این ادعا را رد می‌کند. از سال 2016 تاجیکستان واردات اکثر مال و محصولات را از ایران با در نظر داشتی به طلبات جوابگو نبودن منع کرد و فعلا شرکت‌های کم ایرانی در تاجیکستان باقی مانده است. با وجود بسته شدن ده‌ها شرکت ایرانی هنوز شرکت‌های مشترک فعالیت می‌کنند ولی به شکل پیشتر از ایران مال و محصولات وارد نمی‌کنند. آمار 3 سال اخیر نشون می‌دهد که تبادل مال و کالا میان دو کشور به پایین ترین سطح رسیده. سال 2015 پیش از سردی مناسبت از ایران به تاجیکستان به حساب 123 میلیون دلار مال وارد شده است و از تاجیکستان در حجم 59 میلیون دلار به ایران مال رفته بود. اما در سال 2017 در حجم 61 میلیون دلار از این کشور مال وارد شده است و همگی 30 میلیون دلار تاجیکستان به ایران مال صادر کرده است که این در قیاس به سال 2016 20% کمتر بوده است. و روسیه می‌خواهد در سال آینده کوتای مجران کاری را زیاد نماید. خبرگزاری سپوتنیک از قول وزارت مهنت و شغل اهالی روسیه می‌نویسد که پیشنهاد شده است کوتای مجران مهنتی در سال 2019 به 3% افزایش داده شود. یعنی وزارت مهنت اطلاع داده است که در سال 2019 به اقتصاد روسیه باید بیش از 144,000 شهروند خارجی جلب کرده شود. در سند قید شده است که در سال گذشته مقامات روسیه برای نزدیک به 178,000 مجران مهنتی اجازه‌نامه کار داده است. طبق قوانین سبب اساسی جلب مجران مهنتی به روسیه تطبیق لایحه‌های سرمایه‌گذاری در کشور بوده است. قبلا خبر داده شده بود که در سال 2019 در روسیه تعداد مجرانی که در ساحه‌های ساختمان فعالیت می‌کنند تا 80% کم کرده می‌شود. معاون سروزیر روسیه تاتیانا گولیکова تاکید نموده بود که محدودیت‌ها به دلیل زیاد شدن مجران مهنتی در این ساحه وابسته می‌باشد. و رو می‌آورم به خبرهای جهانی، دقیق‌ترش به خبرهای همسایه کشورها. شوکت میرزیویف رئیس جمهوری ازبکستان معاون نخست وزیر این کشور را برای بی‌احترامی به 6 کشاورز از مقام برکنار کرده است. ظاهر میرزویف را برای آن از کار گرفتند که ضمن سفر به ناحیه اوقرغان در ولایت تاشکند به 6 میراب امر داده است در یک جوی در درون آب خنک بایستند. معاون نخست وزیر از آن به خشم آمده است که این افراد نتوانستند سری وقت شل زورها را آبیاری کنند. عکس این 6 نفر که با سری خم در درون جوی میستند در شبکه‌های اجتماعی در ازبکستان نشر شد و خشم کاربران را برانگیخت. بعد گزارش بخش ازبکی رادیو آزادی در این باره شوکت میرزیویف فرمان برکناری ظاهر میرزویف معاون نخست وزیر در مسائل کشاورزی را صادر کرده است، زیرا به قول رئیس جمهور رفتار او خلاف سیاست‌های پیش گرفته حکومت است. و میلیون ها نفر از شیعه مذهبان از سراسر جهان به مراسم 40 آماده می شوند و به سوی کربلا حرکت می کنند. در مراسم 40 که هر سال صورت می گیرد از 10 تا 20 میلیون نفر شرکت می کنند و خاطره حسین نبیره حضرت محمد را گرامی می دارند. در مقایسه با مراسم حج که سالانه تقریبا 2.5 میلیون نفر در آن شرکت می کنند، مراسم 40 زایران زیادتر را جلب می کند. در کربلا حرم حسین و برادرش عباس جایگیر است که برای شیعیان مکان مقدس و زیارتگاه به حساب می رود. پیروان مذهب شیعه برای شرکت در این مراسم از ایران و آذربایجان، گرجستان و پاکستان و دیگر کشورها پای پیاده به سمت کربلا می روند. برای آنهایی که پیاده می روند در مسجدها و مکانهای مخصوص خوراک و جای خواب آماده می کنند. خب و رو میارم اکنون به موضوعهای تاجیکستان. دستگاه پرزیدنت تاجیکستان با یک نامه از دادگاه عالی خواسته است شکایت مادرخوانده امیده 9 ساله را بازبینی کند. این درخواست در پاسخ به شکایت شبستان کبود است که با قرار دادگاه بعد از 9 سال او را از فرزند تربیت کرده‌اش جدا می‌کنند. اگر بینندگان عزیز در خاطر داشته باشید، هفته گذشته ما در برنامه خبری در این باره گزارش رو پیشنهاد شما کرده بودیم و هم نقل کرده بودیم که بحث دادگاهی 2 مادر، یک بیولوژی و 2 مادرخوان برای امیده سال 2017 در دادگاه شهر باختر شروع شد. به دلیل رسما فرزندخوانی نشدن امیده تمام مرحله‌های دادگاهی
ба манфиати волидони биологии ӯ анҷом ёфт. ҳоло талошҳо барои ҷудо кардани Умеда аз модархондаш идома дорад. шабистон кабутова ки аз 30 рӯзагӣ Умедаро бузург кардааст, баъд аз бохт дар додгоҳ ягона умедаш ба дастгоҳи раиси ҷумҳур аст ва аз раҳбари дастгоҳ Озода Раҳмон кӯмак хост. Шабистон 29 октябр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт ин шабу рӯз табобат мегирад, зеро сеҳати худу духтараш хуб нест ва ҷанҷолҳои рӯзҳои ахир ба равони онҳо бетаъсир намондааст. Вай мегӯяд ҳоло аниқ нест ки Умеда то чанд муддати дигар бо ӯ мемонад. Мегӯянд ҳар лаҳза дилаш дар тарс аст ки онҳоро аз ҳам ҷудо мекунанд. хуб, Шабистон гуфт ки имрӯз аз дастгоҳ посухи мактубаш расидааст ки нусхаи он ба раиси додгоҳи олӣ ҳам ирсол шудааст ва ҳоло намедонам чӣ мешавад, афзуд Шабистон. Шабистон мегӯяд вақте аз зиндагӣ якҷоя бо шавҳараш фарзанддор нашуд, хост аз ятимхона тифлеро ба фарзандхонӣ бигирад, аммо хусураш ба ин кор иҷозат надод. бо розигии падаршӯяш бидуни ягон санаду мадрак фарзанди писари хурдиро ба калонӣ дод. хуб, навори доду фарёди Умеда дар рӯзе ки бояд бо қарори додгоҳ ба назди волидони биологияш бурда мешуд, дили садҳо нафарро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва берун аз он реш кард ва баҳсҳои зиёдеро ба по хезонд. ҳатто бидуни ашк тамошо кардани ин наворо ғайриимкон буд. тибқи қарори додгоҳ бояд рӯзи 18 октябр Умеда аз модархондаш барои ҳамеша ҷудо мешуд, аммо баъд шудани сеҳатии Шабистон, модархонди ин наврас ва доду фиғони Умеда иҷрои қарори додгоҳро боз ҳам ба таъхир гузошт. ҳуқуқшиносон мегӯянд хонаводаҳо бояд қабл аз фарзандхонӣ бидуни ҳуҷҷат хуб фикр кунанд ва бо риояи талаботи қонун ин равандро анҷом диҳанд, вагарна якбора дур кардани кӯдак аз оғӯши касе ки ӯро солҳо модар мехонд барояш зарбаи сахтӣ хоҳад буд. қонунҳои Тоҷикистон додани фарзанд ба нафари дигарро бидуни санаду мадрак ҷиноят медонад, аммо ин ки модари биологии Умеда бидуни кадом ҳуҷҷати фарзанди худро ба ҳамсари бародаршӯяш додааст баҳси дигар аст. дар пайи расонаӣ шудани баҳси ин ду модар ва нашри навори фиғони Умеда, ваколатдори ҳуқуқи кӯдак ҳам ин ҳодисаро тафтиш дорад. масъулини ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон мегӯянд дар садади кӯмак ба ин наврас ҳастанд ва ҳоло наворо мавриди санҷиш қарор доданд. ва шумо низ бинандагони азиз, агар хостед метавонед гузоришро дар бораи тақдири Умедаи 9 сола дар Озодӣ видео канали мустақими Радиои Озодӣ дар YouTube тамошо кунед ки то имрӯз бинандагони зиёде ин гузоришро дидаанд. Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Тоҷикистон як қисми бино ва иншооти осоишгоҳи оби гармро дар ноҳияи Роғун ба фурӯш гузоштааст. музоидаи фурӯши ин иншоот қарор аст рӯзи 2 ноябри имсол баргузор шавад ва нархи ибтидои он 5 миллион сомонӣ муайян шудааст. осоишгоҳи оби гарм дар канори руди Элог ва дар баландии 1300 метр бар асоси чашмаҳои гарм ки аз минералҳои гуногун ғанӣ буда ва хосияти шифобахшӣ дорад бунёд шудааст. гармии оби ин осоишгоҳ ба 40 ва 48 дараҷа мерасад. дар қаламрави собиқи Иттиҳоди Шӯравӣ нодир аст ва танҳо ба осоишгоҳи Сахалтаи Гурҷистон шабоҳат дорад. ин осоишгоҳ айни ҳол 200 ҷой дорад. таи 5 соли охир ҳукумати Тоҷикистон истироҳатгоҳҳои машҳури Шоҳанбарӣ ва Зумрадро ба фурӯш гузошт. дар як соли гузашта аз ҳисоби хусусигардонӣ ва истифодаи моликияти давлатӣ ҳудуди 28 миллион сомонӣ ба буҷаи давлат ворид шудааст. мақомот мегӯянд ҳоло беш аз 100 корхонаи хурду бузурги давлатӣ боқӣ мондааст ки саҳмияҳояшон пурра дар ихтиёри давлат аст. ва таваҷҷӯҳ кунед ба як хабари варзишӣ. дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ки дар бозии чоряк ниҳоии мусобиқаи қаҳрамонии футболи Осиё 2018 миёни ҷавонони зери 19 сола аз тими Кореяи Ҷанубӣ бо ҳисоби 0-1 шикаст хӯрд, аз ҳаққи ширкат дар даври нима ниҳоӣ маҳрум шуд. дар бозии чоряк ниҳоӣ муқобили тими Кореяи Ҷанубӣ ки 29 октябр дар варзишгоҳи Патриот Сандрабагаи шаҳри Бекасии Индонезия баргузор шуд, голи ягонаро Ҷеон Сеҷин дар нимаи аввали дидор дар дақиқаи 44 ба сама расонд. ӯ бо тӯб ба ҷаримагоҳ ворид шуда зуд зарба зад. дарвозабони мунтахаби Тоҷикистон Шорух Қирғизбоев маҷбур шуд ки тӯбро аз дохили дарвоза бигирад. ба ин тартиб то ҳоло 3 дастаи ширкаткунандаи даври нима ниҳоӣ ки рӯзи панҷшанбе 1 ноябр доир мегардад маълум аст. дар даври нима ниҳоӣ Қатар бо Кореяи Ҷанубӣ ва Ҷопон бо ғолиби ҷуфти Арабистони Саудӣ ва Австралия рӯбарӯ мешавад. мусобиқаи қаҳрамонии футболи Осиё миёни ҷавонони зери 19 сола дар Индонезия 4 ноябр ба поён мерасад. дастаҳои мунтахаби Қатар, Кореяи Ҷанубӣ ва Ҷопон ки ба нимфинали қаҳрамонии Осиё 2018
2018 баромаданд ба мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон 2019 ро хат гирифтанд. барои рохати чорум дастаҳои мунтахаби ҷавонони Арабистони Саудӣ ва Австралия мубориза мебаранд. хуб ва бинандагони азиз, чун ҳамеша дар ин қисмати суҳбат барои шумо қурби асъори хориҷӣ дар бонкҳои Тоҷикистонро мегӯям. тибқи қурби муайян кардаи Бонки Миллии Тоҷикистон имрӯз $1 бо 9 сомониву 42 дирам 9 сомониву 42 дирам ҳеваз карда мешавад. 1000 рубли русӣ бошад бо 143 сомониву 10 дирам хариду фурӯш мегардад. ва танҳо ҳамиро мехоҳам ки шумо таваҷҷӯҳ кунед ки дар бонкҳо ин маблағ аз 1 то 10 дирам фарқ дорад. барои ҳамин ҳам шумо ҳайрон нашавед. хуб бинандагони азиз, тӯли 15 дақиқа ман бо шумо суҳбат кардам ва албатта хабарҳои зиёде ҳам дорам ки онҳоро ман барои шумо аллакай баъд аз 3 соати дигар дар тақдими сархатҳои хабари рӯз пешниҳод хоҳаем кард ва боварӣ дорам ки дар он пахши зинда ҳам моро ҳатман ҳамроҳӣ хоҳед кард. ва баъданам фаромӯш накунед ки мо барномаи хабарӣ дорем ки бо мавзӯъҳои рӯз шуморо ошно мекунад. ва ташаккур мегӯям аз ҳамроҳиатон бо мо. ва ҳар саволу дархосте ки доред метавонед ва ба ҳангоми тақдими пахши зинда барои мо бинависед ё ин ки биравед ба сомонаи радио озодӣ www.ozodi.org ва ҳамчунин фаромӯш накунед ки мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ саҳифаҳои худро дорем ки дар он ҷо низ шумо метавонед моро тамошо кунед ва ҳамин гуна назару пешниҳодҳои худро ироа кунед ва мо низ дар навбати худ талош хоҳем кард дар ҷараёни рӯз ба ин дархостҳои шумо посух бигӯем. ташаккур барои ҳамроҳӣ ва то мулоқоти баъдӣ. худо нигаҳдор.